салому алайкум ба ҳама мардуми муҳоҷир, ба ҳама мардуми тоҷик, ҳар як нафаре ки ҳама вақт наводҳои моро тамошо мекунед, дастгирӣ мекунед, комментариҳои хуб менависед ва боварӣ дорем. Хуб иншааллоҳ ҳар яки шумо имрӯз дар аэропорти Жуковский қарор дорем, то ки вазъияти нафарҳое ки ба Жуковский ба ватан рафтанянд ё ки нафарҳое ки айватан ба Жуковский омаданянд ба шумо маълумот расонем. нафарҳое ки обуна шуда нестанд, ҳатман обуна шавем, лайка бичихем барои пахшавии видео, барои пешравии канали мо беҳад дастгирӣ хуб мешавад. ҳамчунин нафарҳое ки билети ҳавопаймо ай кадом шаҳр ба кадом шаҳре ки кор мешавад, номерҳои мондагӣ дар метавонед муроҷиат кунед, бе ташвиш ва дили пур харидорӣ кунед. аввалан барои нафарҳое ки ай Россия рафтанянд маълумот мерасонем. И бародара бигем хела пеш билет гирифта будем, айдама дел дарои карда будем ки каме армори пешина мемонам. Чикале ки мебинед дар аэропорти Домодедово қарор дорем ва имрӯзам мегем ки ай Жуковский билет дорад. вазъияти нархам пурсон мешавам ва баъдан вазъияти тафтиша барои нафарҳое ки рафтанянд. салому алайкум ака. ва алайкум ассалом. ай Жуковский душанбе билет дорем. бале. билета чанд қақат бенака? 12000 рубл. 12000 рубл. яъне нафарҳое ки ай Россия ба ватан рафтанянд айни замон ай ҳамаи шаҳрҳош билет арзон аст. бале. ва омаден ака моро нафарҳои беҳуҷҷат бисёр мепурсанд ки аэропорти Жуковский хати билет бигирем. чӣ хела омадем тафтиш чӣ хел буд? ҳолате ки хитон дидем. мо рӯз гап омадем, ягон кас нада берун нада дарун ягон меса набуд. ягон кас мо ҳуҷҷатомо дидагӣ нест. бе ташвиш мо омадем. бале, имрӯзам мегем хидмат омадам. баъзан вақт ҳамин аэропорти Жуковский омадам, дар раҳам пеши ҳамин аэропорт гаштам. мошинҳоро манъ мекунанд, ай пассажирҳоро ҳуҷҷат мепурсанд. баъзан вақт бигем пеши пагданишни дар омадан ҳуҷҷат мепурсанд, вале имрӯз дар ягон ҷош тафтиш набуд. бале. ва агар ки нафарҳои беҳуҷҷат ҳам бошад ки биёянд ҳуҷҷат пурсанд, муомила карда гузаштан мешавад. бале. ва нафарҳое ки моро тамошо мекунанд чӣ мегӯянд? мардуми муҳоҷир, мардуми ғариб да омадам аввал нашинохти яриша гирифт тамоман нашинохта. чӣ гуфтане тамошобинҳои мо дака? мо ҳамиқа гуфтанӣ ҳастем ки ҳамин Абдуллоҷон пур инсони хуб аст. мо худам медонам ҳамин мардака доимо тамошо мекунам, мебинам хела кӯшиш ғайрат мекунад, хела одаморо ёрдами беҳтарин корҳо мекунад, ёрдам мекунад. худо раҳмат кунад гузаштагони Абдуллора. пур инсони хуб аст. раҳмат барои суханҳои беҳтарин. ман фикр мекунам ки ҳамаи инсони хуб ҳамаро хуб мебинад ва барои нафарҳои меомадагирам яккаме маълумот расонам ки чӣ гуна гуфта пурсон мешаванд. вазъияти хелай ҳозир агар як одами мегардондагира ма бигем пурсон шавам ё ки видео кунам хачи видео навор карда шуморо монам, хоб меган мардума бигем ки нараван вазъият безеда. ҳозир агар як одами мебаромадагира пурсон шавам, меган хайр омадем ман кардам пурсон шудам гузаштем. ҳар гуна ҳолатҳо мешавад бигем. бале, нафарҳои мегардондагӣ ай пештарада зиёдтар аст. ба кадом сабабҳо меган? хоб чеҳра маҳфуз намешавад ё ки саволҳое метиҳанд ки мисол ба баъзеҳо сахт мерасанд, забони бале баландравӣ мекунанд бигем, ё ки ай телефон камбудӣ меёбанд, штрафҳои насупорида, қонуни баромад ва даромада вайрон кардан, гуфта бисёри ҳолатҳо мешавад. бо як бародарам дорем барои тафтиши гузарҳо, ям нафарҳое ки муроҷиат мекунанд, баъдан мегӯем ҷавобаш меяд. буда нафарҳое ки гардонам дуюм бора омадан гузаштанд. буда нафарҳое ки ҳатто 60 сол 70 сол то 80 сол зиёдам мешавад. ва чӣ гуфтанем тавсияи худам барои нафарҳое ки дар Россия қарор дорем, барои ватан рафтан омадан, агар ҷои кортон хуб бошаду зарурияти бад надошта бошем барои ватан рафтан омадан, тавсия намекунем сабр кунем, барое ки айни замон шумо ҳуҷҷат дорем ҳуҷҷат надорем, ба Россия дар омадана ҳеҷ кас гуфта наметавонад ки шумо сад сезда медарем ё ки ягон камбудӣ намешавад. як номади кор биёяд мегардонад, ҳатто агар ҳуҷҷат ҳам дошта бошед. ва дар пагдаи контрол ҳам мегӯем ягон нафар ягон кор кардан наметавонад. умедворем ки фаҳмода тонистагим ягон ҷои шакли хуб нафаҳмода бошем дар комментария нависем
بله اما چه یه گفتن نیست نکرد چی گفتنی امرو برای کار برای شما میگیم خداوند تعالی نگهبان تو باشه و سلامت باشه زنده باشه کمشون شما در راه صفحه سلامت باشه نوارها را تماشا کنی اول باشه ختم سلامت باشه تا بازی باشه خب